тахмина барои он ки чашми аждаҳоро биёфарад вақти зиёд сарф кардааст. Барои ин дар сабқати офариниши симоҳои Ҳеллоуин мақоми дуввумро гирифт. ин аз ширеш ва ин ҳам аз ранги нилобии грим аст. поинаш аз пӯсти сунъист. ҷавонони тоҷик дар гӯшаву канори шаҳри Душанбе Ҳеллоуинро таҷлил карданд. аз ҳамазакиҳои онҳо тимсолҳои аҷибу диданӣ офариданд. ман 1 соат андешидам бо кадом чеҳра бошам, ҷокер, вампир ё чизи дигар. дар охир ба ҷашн омадаму ин ҷомаро биоростанд. матвей бо дӯстонаш ҳар чанд вақт маҳфилҳо баргузор мекунад. ӯ мегӯяд бархе ин идро ҷашни шайтон меноманд ва онро хуш надоранд. именно Ҳеллоуин менталитети тоҷикои худмон уқа эҳсос принимат намекунану неким ай солҳои пештара ҳозир хеле асосар шудага. ба ман чун ба як чизи ғайриоддӣ менигаранд. аксар чизе намегӯянд, ба ҷуз баъзе беадабҳо эй фарёд мезананд. дар Тоҷикистон ҷашни Ҳеллоуин ҷонибдору мухолиф дорад. Мухолифонаш бар инанд ки ин ҷашн миллӣ нест ва онро нашояд таҷлил кард. ҷонибдоронаш зидди мамнӯъ кардани ҳар гуна баҳонаи шодиву суранд. дар Тоҷикистони мо ҷашн гирам ман против нестам, мақсад миллӣ нест барби. Хавая айруи бедуни нофаҳмӣ, айруи худнишонтӣ, агар пушасар кини ягон чи маъне надорад. чаро маъне надорад ба шумо? охи вай чия мегиранд чуна як одам тарсонда мумкин ягон кас тарса ва ягон ҳеҷ ба фикри ма вай дамо туғри неста. рауф бошад бадие дар пешвози Ҳеллоуин намебинад. бояд бикини як рӯзае кӯра не як рӯзае ки мумкине нағзае ку бачаҳо хурсанд мешаванд кӯдако як ҷиҳат хуба не ки агар шаҳр дар бирӯянд айди онаги ки нане хеле метарсанд халқ хичон бахчон дар ягон ҷо вай чӣ банкет буд бишина хеле нағзае хичон бахчон дам мегиранд хеле шаҳр дар бирӯянд хеле мумкин нест. Ҳеллоуин ҳар сол 31 октябр дар арафаи ҷашни чеҳраҳои салаф баргузор мешавад. чунин ақидае ҳаст ки дар ин рӯз рӯҳи фавтидагон ба замин фурӯ меоянд. мақомот дар гузашта чанд бор ҷавонони тоҷикро нагузоштанд Ҳеллоуинро пешвоз гиранд ва онро барои мардум бегона эълон карданд.